салом ака, хуб ҳастед? салом, раҳмат. Худат хуб? Падару модар чӣ ҳол доранд? Ҳамаашон хуб, шукр. Ман ба картаи Коммерсбонкат маблағ фиристодам. Аз бонк бигир ва ба модарам бирасон. раҳмат акаҷон, барори кор. мадина маблағи интиқоли ёфтаро аз Коммерсбонк қабул кард, зеро умед омад ки аз 10 ноябр то 31 декабр дар Коммерсбонки Тоҷикистон иқдоми солинавӣ дар ҷараён аст. шумо низ метавонед дар ин иқдом иштирок кунед. ҳар як интиқоли маблағ айди рақами алоҳида ва ҳар қадар айди рақамҳо зиёд бошад, ҳамон қадар имконияти бурди шумо бештар мегардад. ғолибонро тӯҳфаҳои арзишманд аз ҷумла техникаи маиши муосир интизор аст. коммерсбонки Тоҷикистон бонки боэътимод ва дастрас барои ҳар як мизоҷ.